салом дӯстон, хушомадед ба канали мо. имрӯз 16 октябр якшанбе мебошад ва курс дар таърихи имрӯз 1000 рубли русӣ баробар аст ба 110 сомонӣ. ва имрӯз мо якчанд мошини нав ба навор гирифтем ки ҳозир пешкашатон мекунем. пеш аз тамошо кардани видео як пиёлачой дар пештон дам кунед, дар канали мо подписатсия кунед, лайк, комментария фаромӯш накунед. рафтем. мешавад ҳолатҳое ки бе ягон сабаб таъби шумо баланд шавад, яъне температура кунед, ё ин ки асабҳоятон хароб шаваду без настроение шаведу ҳатто надонед ки чаро. ва аз ҳама даҳшатовараш ин аст ки иммунитети шумо сусту заиф шудааст ва бе ягон сабаб буғумҳо ва шиками шуморо дард мегирад, ё ин ки шиками шумо пур аз газ мешаваду баъзе ҳолат ба запор мубтало мешавед. агар яке аз ин нишонаҳо дар шумо дида шавад, пас шумо дорои кирми меъда ва рӯда мебошед. агар шумо хоҳед ки паразитҳо ва кирмҳои хираро аз организми худ дур кунед, пас мо ба шумо бендакс таблеткаро тавсия медиҳем ки беҳтарин таблетка бар зидди кирмҳо ва паразитҳо мебошад. ин доруи бендакс ҳам барои калонсолон ва ҳам барои кӯдакон тавсия дода мешавад. шахсоне ки мехоҳанд доруи бендакси худро заказ кунанд, дар ватсаби мо нависанд ва шахсоне ки ватсаби моро надоранд, дар комментария даромада ватсап нависед ва мо дар личкаи шумо ватсаби худро равон мекунем. Mercedes Sechka соли барориши мошин 1998. объёми мотор 1.8. мошин газу бензина, гази евро 4 дорад. ҳолати баллонои мошин, ҳолати қафои мошина нишон медиҳем. ҳолати қафои мошин. акаҷон як бор дурнеша сёмка кунам. ҳолати салони мошин. коробка механик. ҳолати обшивкаҳо. ҳолати салони мошин. нархи мошин 60,000 сомон бо савдо мешавад. рақамҳои телефон чанд ака? Mercedes Sechka соли барориши мошин 1998. мошин документи солона, утилизатсия ҳамаи чӣ дорад. объёми мотор 2, коробка автомат. روز اطراف ماشین نشون میدیم. وقتی ماشین کافوی ماشین حالتی بالونو حالتی سالن ماشین коробка автомат. нархи шака 73,000 аст. нархи мошин 73,000 бо муомила дорад. Chevrolet Spark соли барориши мошин 2018. мошин Европа. мошин яксола ҳуҷҷат, документи солона ҳамаи чӣ дорад. мошин газ бензин. ҳолати беруни мошин. ҳозир ҳолати салони мошина нишон медиҳем. ҳолати салони мошин. климат контрол. коробка автомат. ҳолати салони қафои мошин.
нарх чанд ака? нархи мошин 78000 бо савдо мешавад. номери телефони ҳамо ака чанд аст? Toyota Camry 1 соли барориши мошин 2007, объем мотор 2.4. даромад ҳолати берунии мошин, ҳолати балуно. мошин як моҳи дига ҳуҷҷат дорад, утилизатсия надорад. ҳолати қафои мошин, ҳолати салони мошин, коробка автомат. ҳолати салони қафои мошин, нархи мошин 60000. кам тараки дига муомилаам дорад. рақамои телефони чанд акаҷон? Opel Astra G соли барориши мошин 1999, объеми мотор 1.6. мошин то моҳи январ ҳуҷҷат дорад, ҳам ҳуҷҷати солона ва ҳам ҳуҷҷати таъмирофта. марамад ози атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати балонои мошин, қафои мошин, ҳолати салони мошин, коробка автомат, кондисионери мошин кор мекунад, ҳолати салони пеши мошин. чикали ҳабор дига ака? гуфти ки 60-65 мешавад. нархи мошин 60000 бо муомилаи хуб дорад. Toyota Axio соли барориши мошин 2008, объеми мотор 1.3. мошин 8 моҳи дига ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсиярам дорад. ҳолати балонои мошин, ҳолати қафои мошин, коробка автомат, кондисионери мошин кор мекунад, мошин монитори андроид дорад, коробкаи мошин автомат, климат контрол. Hyundai Solaris соли барориши мошин 2018, объеми мотор 1.6. марамад оз атрофи мошина нишон медиҳем. ҳолати беруни мошин, ҳолати балоно, ҳолати салони мошин, коробка автомат, климат контрол, мультирул, коробка автомат гуфтем. нархи мошин чанд ака? 85 так. нархи мошин 85000 бо савдо мешавад. рақамои телефон дака?
Opel Astra-G дар кузофи караван. Соли барориши мошин 2000, мотор 1.616, клапанаи Ecatec. Мошин фақат ҳуҷҷати солонаи налог дорад. Налоги солона. Кондисионери мошин кор мекунад. ҳолати балоно шиддата ҷонозӣ. ҳолати салони мошин. Мошин гази бензинай. Коробка механик. ҳолати багажи мошин. Hyundai Sonata. Соли барориши мошин 2010, объем мотор 2, мошин гази холия. Мошин ҳуҷҷати солона надорад. Маромад ози атрофи мошина нишон метиҳем. ҳолати балонои мошин. ҳолати салони мошин. Салон кожне. Мошин старт стоп. Оз якаҷон. ҳолати қафои мошин. нархи мошина чанд гуфт яка? нархи мошин 75000 муомила дорад ка? кам тарак мошин муомила дорад. рақами телефон дакаҷон. Opel Mokka. Соли барориши мошин 2013, объеми мотор 1.4 турбо. ҳолати балонои мошин. ҳолати салони мошин. коробка автомат, климат контрол. Кондисионериш кор мекунад ка? Кондисионери мошин кор мекунад. 1.4 турбо буда? Автомат. Маромад. ҳолати салони қафои мошин. Мошин кожни салон. ҳолати қафои мошин. нархи мошина чанд гуфти якаҷон? 110. нархи мошин 110000. рақамои телефон.